Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай и бегоҳ турнири ACA 129 баргузор мегардад, ки дар он яке аз ҷангварони дурахшони тоҷик БЕХРУЗ ЗУХУРОВ баромад хоҳад кард ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра оиди муҳориба медиҳем ва ҳамчунин дар давоми навор маълумот медиҳем ки пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул дар куҷо тамошо карда метонем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки қайд кардем, ин бегоҳ дар турнири ACA 129 нокаутёри тоҷик БЕХРУЗ ЗУХУРОВ бо рекорди 15-4 дар қафас бо варзигари бразилӣ ЭЛИСМАР ЛИМА да Силва бо рекорди 23-9 вохоҳад хӯрд. муҳориба дар вазни ним сабук яъне 66 кг мегзарад. ЭЛИСМАР да Силва варзигари бразилӣ 33 сола бо рекорди 23 ғалаба ва 9 бохт, 13 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. оиди ЭЛИСМАР гуфта мешавад ки ӯ ҷангвари универсал аст, яъне ҳаматарафа. ӯ зарбаҳои сахт дорад ва дар замин низ хеле хатарнок аст. дар муҳорибаи охирони худ зидди Александр Матмуратов ЭЛИСМАР шикаст хӯрда буд ва акнун нияти ин мағлубиятро маҳкам карданро дорад. БЕХРУЗ ЗУХУРОВ варзигари тоҷики 28 сола бо рекорди 15 ғалаба ва 4 бохт, 10 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ЗУХУРОВ варзигари дурахшоне ҳаст ки 90% ғалабаҳои худро фавран ба анҷом расондааст. БЕХРУЗ ЗУХУРОВ охирон муҳорибаи худро зидди Роман Подругин гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. акнун баъди якчанд соат БЕХРУЗ ва ЭЛИСМАР дар қафас вохӯрда беҳтарини худро муайян мекунанд. аммо боша мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. турнири ACA 129 аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи БЕХРУЗ тақрибан соатҳои 19:30 ба вақти Москва оғоз мегардад. якум вариант ин саҳифаи расмии ACA, аммо он ҷо тамошо кардани турнир ройгон нест. нархи тамошои як турнир 199 рубле аст. нархи тамошои якмоҳа турнирҳои ACA 249 рубле ва нархи яксолаи турнирҳои ACA бошад 2199 рубле. дуюм вариант ва варианти бепул и телеграм-канали Пахлавон. ссилкаи телеграм-канал дар якум комментарий закрепид шуда. мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепули ин турнирро пайдо карда дар телеграм-канали худ мисли ҳарвақта пешкаш шумо кунем. дӯстон, дар ҳамин ҷо навор ба поён мерасад. баъди муҳориба шуморо боз дар ҳамин ҷо интизорем. то бозид хонободу сарбаланд бошем.